Алейкум бародараз, чисто машинкой профи овардем барои устоҳо нехали дтага мисол любой кас дам меша истифода баро устоҳо бисёртар мепурсидан дтаго омадаги дтаи машинка дора нехали шаста дта машинка дора фартук партук қайчи ҳамаи чи да комплект шаста нехали намудо шаста бисёр насадка хати барои любой шахса мешава мақсад истифода бара барои ришгирӣ барои мӯи саргирӣ два в одном машинка омадаги бисёр намудуш якта дута сета чорта панҷта намуд шашта намуд бародар азиз марҳамат кунед ё профессиональни машинкоя ина десте насадкошон насадкои аҷоиб мақсад ҳама железни чи дора держатель дора мақсад хела хизмат мекуна ё машинкое ки гарантияш қати качествои зури бародаро 240 минут зарядошо мебара 200 минут зарядошо мебара мақсад ҳам акбшон аккумуляторошон калонай нехали подставкачо дора ахиршина барои гӯшу бинию барои ришгирию барои ҳамаи чи мешава номеро дар рӯи экран нависта мешава бародаро метавонед ки ҳамин номеро занг зане адреси мо метрои Исходинская торговый центри оранжевый мир 4 этаж телефонҳо ҳам ҳастаи дар фурӯш бародар азиз телефонҳо бо нархҳои дастрас бо нархҳои беҳтарин метавонед ки дар ҳамин номерои рӯи экран занг занен хоб саломат бошед худо нигаҳбон барори кор.